салом алейкум, мардуми шариф ториксон. Умедворам хуб ҳастед. оё медонед ки дар ғаза дар 24 соат дар рӯи экран дидесен аз 27 то 100 нафар мардуми оддии ғазара хунша резонисе. Израили фашист, Израили куфр бо фармони США. ӯ бародаре ки зидди куфри Израил бароца будесанд, ҷон додесанд ва шаҳид ҳастанд. но ҳастанд давлатое ки бародарои шаҳиди мора террорист гуфтесанд. но террорист имрӯз дар Сурия аст. як террористаш. як сол пеш президенти Турсия мебаромад мегуфт ки сад афсӯс мо наметонем бирем мардуми ғазара ёрдам кунем ва зидди куфри Израил бароца барем. дар як сол президенти ора продажни политикш мегум, як решаи НАТО аст, мегуфт ки матара Израил нобуд мекунам. а имрӯз то пойтахти Сурияра 10 километр мондаги дар таи чишмаш мардуми бегуноҳи Сурияра нобуд кардесе, армияи Израил диромагия, продажни политики президенти Турсия хап аст. но куфре ки дар рӯи экран дидесен имрӯз биромада гуфтесе ки мардуми Эрон ва мардуми Российской Федератсия кофир ҳастанд. эй фашисто, имрӯз шумо ислома ду группа карда ҳастед. шуморо имрӯз истифода бурдесе. кофир Израил аст. дар таи чумтон мардуми Сурияра ранги мардуми ғаза нобуд кардесе. чаро намерем бароца барем? гиҷошид политики продажнитон президенти Турсия. это кариш ман тирада назар дорам. сад афсӯс ки зури ман намераса ки ман барам зидди ти чорт бароца барам. это кариш 10 километр мондаги то пойтахти Сурия. чиба намера бароца баре зидди кофиро? зури шумо ба мардуми оддӣ мераса. зури шумо бо зана старико мераса. дигар зури шумо ба ӯ одамое ки имрӯз омада байрақшона боло кешанд Израил. як шумо хап ҳастед. шумо динфурӯшед. шумо барои доллар ислома нобуд кардесед. но зуртон намераса. ҳамватанони азиз, чиба имрӯз Афғонистон хап аст ба ном давлати исломӣ? ишан меҷакид ки сад афсӯс зури мо намераса ки бирем зидди Израил бароца барем. Сурия имрӯз 80% дасти Турсияда аст. даже президенти Сурия гап назадесай. дина як бародари рус, як ҳамкорум суратароӣ мекунад. ин лидери ба ном муҷоҳид одами США аст. имина дар Израил 10 сол зиндагӣ карда. як фикр кунед дӯстони азиз. барои чӣ намераванд зидди Израил бароца баранд ки дар территорияи Сурия аст. қариб 6,500 спецназ. чиба намераванд? зидди кофиро бароца бурдан наметавонанд. но имрӯз бародари бывши президенти Сурия Башар Асад ваъда дод ки 56 миллиард доллар ман тайёри сахт дидесам аз Ироқ ва зидди ба ном муҷоҳид хон бароца бурд ва зидди Израиле ки дар территорияи Сурия аст. фикр кардан дактора дӯстони азиз. барои чӣ имрӯз ӯ шакалое ки як сол пеш меҷакиданд ки сад афсӯс зури мо намераса ки бирем мардуми ғазара ёрдам битем, но имрӯз дар таи чумшон мардуми мусулмона нобуд кардесанд.
намехоҳам ягон гапи лишни гап занам, нохап ҳастам. Ба ном муҷоҳидӣ, ки имрӯз биромада эрона кофир гуфтест. Зинда бошед дӯстони азиз.